Ассалому алейкум, маем шо. Опрос гузаронда будем до Инстаграм. Гуфтан мардум ки мода да барои мотивация видео ко. Гап нест. Ҳазор раҳмат барои ҳамаи шумое ки да опрос иштирок карден. Да барои мотивация марҳамат сар мекунем. Аввал чизе ки ман худам медонам да барои мотивация, да барои ҳамаи шумо да мегӯям, баъд бисёр мехонам, баъд бо да барои вай видео мекунам, ба вай илми ваё. Якум чӣ кор бояд бидонем, чӣ кор бояд кард. Мотивацияра шумо аввал бидонем ки ҳамехе ба худаш ҳичӣ намешавад. Чихе мисол, вақте ту ягон цел надошта бошӣ, ягон чиз надошта бошӣ ки ман бисёр тоҷикоро ҳозират дестам, бисёр бачаҳо ёша ки мотивация, бизнеси тари гуфтеся не ки цел надоранд, не ки цел надоранд, бисёри бадан тариё. Ту бояд якум кор бояд цел дошта бошӣ. Инами целат бояд боша ки ту бояд мисол мегирем. Ту цел мемонӣ ки дар давоми 3 моҳ 15 та турник задана ёд бигирӣ. Анаму 3 моҳа ту тақсим мекунӣ. Мисол дар ини 1 моҳаш 5 тара ёд мегирем, дар моҳи дигариш 10 тара, дар моҳи дигариш 15 тара. Анамихе мемонию, па цел мемонӣ ки ҳар рӯз ту бояд давоми ним соатӣ машқ кунӣ. Анамихелай бояд па цел мондан гирӣ, бояд ами ҳар рӯз монди, бояд ҳар рӯз кунӣ. Баъд ҳамин вақт давоҷа пайдо мешавад ки одамое ки тура ёрдам мекунанд ё ки не. Баъд одамое ки тура ёрдам мекунанд ӯё абишна ягон чи в замин мехоҳанд. Бисёриҳо ҳам мехелия. Ина муҳозӣ бартеро кадесем қати бисёриҳо. Ма вай да ягон чи ёд метиҳам, вай май да ягон чи ёд метиҳа. Ине мехел. Якум кора ту бояд цел дошта бошӣ. Цел дошта бошӣ ки мотивация тура хезона тарафи целат бирай. Мотивация агар ту цел надошта бошӣ, мотивация тура ям баланд мехезона, местидам хеле баланди бо поён мефроя. Агар ту цел дошта бошӣ, мотивация тура эҷод мехезона, ҳамусу мерай. Мо ягон хел заработок, сетевой маркетинг, ин хеле чизо нестем. Мо хеле чизо қатъиян корам намекунем. Барои чӣ? Барои ки ман худам ҳамин чизда бовар надорам. Дурӯғай. Ман мегӯям ҳамин чиза мада ҳамин хелияй. И фикри полни мабуд. Ҳамин чиз дурӯғай, ман кордор нестам қатъиян ҳамин чизо. Барои ҳамин бинен аҳамияте ин ки бисёртар одамое ки ҳам хеле чизои мотиватсиони ё чимчиёра публикатсия мекунанд, ҳамиё ҳаму бизнесҳои ҳам хеле дан ё ки ҳар хел накрутчика ҳам хеле заработка ҳам хелиан ё ки ягон гуфтам куя бор дига ози сетевой маркетинг. Короче мо хеле нестем, илтимос бо хеле фикр накунем. Сеюм мо да YouTube канал сохтем ки вай YouTube мода сум метона биёра. И я роҳи дига мешава. Илтимос по-братски будурен да YouTube мо подписаться шавен, ҳамуҷа колокольчикам биҷиқен. Барои чӣ? Барои ки вай мода мотивация мешавад ки мо бисёртар видео кунем. Баъд дига айрӯз пас видео бисёриёш да ҳаму YouTube мебурояд. Да иҷа заголовкиш подзаголовкиш мебурояд, да уҷа полниш мебурояд. Барои ҳами ссилкаи YouTube да описанияи профилаи ҳавай да биҷиқем бидуроед. Бо як чиз дига мотивация ҳаму вақта да ёрдам мекунад ки ту худати фаҳмидеси ту айсуми хонагиёт зиндагӣ накардеси ранги бисёриҳо мекунанд. Бисёриҳо да отоошон метиҳанд, бисёриҳо да қати хеши таборошонанд, бисёриҳо чиянд? Не. Ӯ вақт ёрдам мекунанд, не ки 100% наметавонад ёрдамат карда мотивация. Барои чӣ? Барое ки вақти ту ҳамехе метиҳанад хонаводаат, ҳамехе метиҳанад. Мисол не ки ту даже если кор кунӣ дар хонаводаат, хонавода дига қати дига кас кор кардан дига. Ира ман медонам ку. Гӯш кун. Вақти мекунӣ ҳамехе ту дар ҷои комфортни зонат қарор дорӣ. Сум беваям омадестай ҳамехел. И мотивация буда наметавонад. Ҳичи ту ранги ҳама зиндагӣ кардеси. Барои ҳамин як цели дигаи блоктиҷи айрӯз пас ҳамие ки одамора оста-оста нишон тия самостоятельный будана. Ман иншолло худмам оста-оста ҳамехелӣ кардесам дига ки самостоятельный шида равон полни. Барои ҳамин ҳозираш да и видео буд шид. Агар ягон фикр доштагӣ бошӣ, ягон савол доштагӣ бошӣ, директ да бинавис. Ихе таг метавонӣ ягон зур ё ягон хел лайк, пайк, ягон хел чизо да таги ҳамин видео кунӣ. Ҳазор раҳмат, видеоро да ягон ҷурат ҳамроҳӣ кунӣ мешава. Ма шоҳ буд қати шумо блоктиҷӣ ба пеш Тоҷикистон. Майли хай то видеои оянда. Видео бисёр мебурояд дига иншоаллоҳ да YouTube ма мебурояд. Ба пеш Telegram бот да описанияи профилаи ссилкаш. Майли.